салом, духтаракҳои азизи меҳрубони ман мехоҳам имрӯз дар бораи коктейлҳои компанияи Faberlic ба шумо маълумот диҳам. Духтаракҳои азизи меҳрубони ман, касоне ки мехоҳад ки фарбеш шавад, мисол анами коктейлҳоро ба шир тайёр мекунад, касоне ки хоҳад ки хароб шавад ба об тайёр мекунад. 98% калсий дорад, 43% белка, антиоксидант, витамин И минералӣ, пишивои волка. Духтаракҳои азизи меҳрубон 15 порс дорад. Ай шоколад, ай гилос тайёршудаги. Духтаракҳои азизи меҳрубони ман, нагуфта намонад, ҳама вақт обам ҷӯш боша, ширам ай болои плита гирифтагӣ. Духтаракҳои азизи меҳрубон, бинед ки 250 грамм об қатӣ, касоне ки мехоҳанд ки фарбеш шаванд, 250 грамм шир қатӣ. духтаракҳои азизи меҳрубон, тарзи хӯрданаш дар як рӯз 2 маротиба, саҳар бегоҳ. духтаракҳои азизи меҳрубон, ман 46 кило будам. вақте ки коктейлҳои компанияи Faberlic хӯрдам, духтаракҳо 58 кило шидам. духтаракҳои азизи меҳрубон, 250 грамм шир қатӣ тайёр мекардам. Ман мехостам ки фарбеш шавам. духтаракҳои азизи меҳрубон, шира меовардам, дар анами кружка медохтам. духтаракҳо ним кружка духтаракҳои азизи меҳрубон коктейла мегирифтам, дар дарунаш меандохтам, пружинака дар дарунаш мепартофтам. духтаракҳо сеткачара маҳкам мекардам. духтаракҳо даҳнакиша мепӯшондам. духтаракҳои азизи меҳрубон, анам хеле тол медодам. духтаракҳои азизи меҳрубон, як бор маҳкам мекунед, маҳкам намешавад, ду бор маҳкам мекунед, сахт маҳкам мешавад. духтаракҳои азизи меҳрубон, касоне ки мехоҳад ки хароб шавад, 250 грамм об қатӣ. духтаракҳо ҳама вақт обам ҷӯш, ширам ҷӯш, ай болои плита. касоне ки мехоҳанд ки фарбеш шаванд, хароб шавад, дар рақамҳои болои экран будан нависед. даставка дар тамоми ҷо дорем. ман шуморо интизорам. ман бо шумо ҳастам, Қодирова Фарзона, лидери компанияи Faberlic.